агар ба шабнишини мушзурҳо раванду мо пеши онҳоро нагирем, пас мо полисҳои хуб нестем. Акнун фаҳмо ки чаро маро ба меҳмонӣ даъват намекунӣ. нигоҳ кун, агар ту ба хатогӣ роҳ додӣ, метавонӣ бо дастаи орзуҳо хайр хуш агар мо инҷо нишаста ҳеҷ кор накунем, аз дастаи орзуҳо танҳо ном мемонаду халос. мо медиаметро дида мебароем, бой мекунем. агар ҳама чиз пок бошад, мо ҷудо мешавем. аммо агар ман ҳақ бошам, ҳеҷ кас дигар ба якдили мо шубҳа намекунад. ин имконияти мост. диламро ёфтӣ, лекин хоҳӣ нахоҳӣ дар даромадгоҳ назорати сахт мешавад. дар пешони мо бошад навишта шудааст ки мо аз ин ҷамъият нестем. мо бошем махфӣ амал мекунем. ту мисли пештар дар сари чамбарак. Come on, get on up. We're wild and we can't be tamed. And we're turning the floor into a zoo. بیاید مایدان رقص رو تکان بدیم. شهری حیوانات، ما شما رو نمیشنوم. We live in a crazy world, caught up in a rat race. Concrete jungle life, sometimes a mad place. It's you and me together, the end of a wild day. Don't keep it all bottled up and release your energy. Only reason we are here is to celebrate. In a place where anyone can be anything. Hold on to this moment, never fade away. Baby, keep the music playing. Come on, get on up. We're wild and we can't be tamed. And we're turning the floor into a zoo. Come on, keep it up. It's fun if you're down to play. And we're turning the floor into a zoo. اوه خوب رقصیدم کلای بیمغز Come on, get on up. We're wild and we can't be tamed. And we're turning the floor into a zoo. در راهروی سرخ رئیس برایدر ژیوالسکی سیتورای سگانه اسب سیاه. شوخی میکنم. من همین خیل خوش سیخل آن خیل جناب ریسیویچ واسه شویتون را تانکای آغاز می شود. رفتیم پدر جان. شب نشینی خوشحالی کنه. And we're turning the floor into a zoo. барф нест. инаш гармтар аст. хазандаҳо дар тундра таун бе манбаи гармӣ ях мекунанд. худоё чизе мехазад. тозакунакҳои рӯи шиша. дар кушодааст. шояд касе фаромӯш карда бошад ки онро маҳкам кунад. ту гуфта будӣ ки як бӯй мекунем, на ин ки онҷо медароем. ой ту аз аввал ба онҷо даромаданӣ будӣ, фақат фаромӯш кардӣ ки маро огоҳ кунӣ. бубахш, каме найран кардам. ман дар дохили мошин либосамро иваз мекунам. ин шабнишинии садсолагӣ аст. ман тайёрӣ дидам. як вақтҳо ман орзу мекардам ки ба чунин макон дароям. медонӣ ин фикрони ту на он қадар бад аст. оҳо, ин ба ситоиш наздикӣ дорад. мехоҳӣ ман фикрони туро дар гарданат сабт кунам? сазовор шудам. خوش آمدید به شبنشینی 100 سالگی. اینجا روزنامه یادداشت‌های ریسیویچ به نمایش گذاشته شده است. ба ин мор дуздидани ким кадом як китоби кӯҳна чӣ лозим бошад? нофаҳмост. аммо ҳеҷ кас ҳеҷ чизро дуздида наметавонад. мо пеши роҳи ин корро мегирем. китоби ёддоштҳо дар минтақаи меҳмонони олиқадр. майлаш. аз паси ман. исто фишор ва ҷасорат туро ба яке аз онҳо табдил намедиҳад. гап дар сару либос нест майдаяк. дар инҷо асос шарикист. чӣ гуна ашхос кӯзпуштҳои пурқудрат. муоинаи аслӣ рӯбоҳи аслӣ. туро пайваста ба шабнишиниҳо даъват мекунанд.